ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. шахсоне ки моро тамошо доред, раҳмат барои ҳамаи хизматотон, барои ҳамаи дастгириётон. дӯстони меҳрубон, бародарон, қарор дорем дар пеши замзам маркет, замзам умра, ки мо алҳамдулиллоҳ ҳар моҳ я рейс дерес ҳаҷи умра равон карда истодем ай ширкати замзам умра. ахири моҳ парвоз. дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам кадмет ки шароит дорӣ, кадмет возможност барои рафтан дорӣ бе қарзи қавале, ҳамаё хоҳиш мекунам занг бизане барои рафтан, барои билет. ахири моҳ парвоз дорем. граждани ӯзбекистони, тоҷикистони, россияи фарқ надора. нархи мо як аст 1900 хурду хӯрок дар дарунаш медирояд. дӯстон, 15 рӯза, виза, гостиницаҳо, ҷои хоб дар Макка боша. дӯстони меҳрубон, пеши хонаи худо гостиницаҳо дар Мадинарам боша, пеши масҷиди пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва салам. хуб, баъди ин дӯстони меҳрубон, агар ки ик бигем да комфорт медирояд, бо ҳастай ки $1600. $1600 чӣ медирояд дӯстони меҳрубон? фақат хурду хӯрока мо минус мекунем $300 хурду хӯрок, яъне ки наметием, аммо гостиницаҳо, шароитҳои хуб, роҳбалад, ҳамаш ин медирояд. фақат ҳамун $300 минус мешавад, яъне да экономаш. ба ҳам хотир дӯстони меҳрубон, кадмет ки хоҳиш дорӣ, бародаре ки рафтан аз ширкати мо омадан, ҳамашон медонанд ки алҳамдулиллоҳ чӣ хизматрасонӣ мекунад замзам умра, роҳбалади мо, худи мо. ва дӯстони меҳрубон, метавонӣ ба дили пир рафта бе. худованд ҳамата ҳифз кунад. худованд бар. хуб, мардими сарбуланди Тоҷикистон, мобайни равзани пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ва оромгоҳи ҳазрати Умари Форух, ҳазрати Абубакри Сидиқ, ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам, оромгоҳшон, ҷое ки қабрҳошон ҳастанд. кадме ки гуфте ки саломи моро ба пайғамбар ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам бирасон. саломи кулли мусалмононро, хусусан мардими сарбуланди Тоҷикистон мерасонам. саломи ҳар як адами шуморо ба ҳазрати Умар, ҳазрати Абубакри Сидиқ, ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мерасонам. ҳазрати Муҳаммад ина наистагӣ аст. Умари Форух, Абубакри Сидиқ, خدا رحمت مغفرت کنه. السلام علیکم یا حبیب الله. السلام علیکم یا حبیب الله. السلام علیکم یا رسول الله. قبرها شده در ندیدشو نمیتیم. پنجره. یا الله. سلامی همه مردمی تاجیکستان رسانده به پیغمبر. کدومی که از ما خواهش کرده بود. نام گرفتن نمیتونم متاسفانه.